11 август президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корӣ ба шаҳри Ҳисор дар маҳаллаи Камоли Хуҷандии шаҳраки Ҳисор гулгашти навбунёди дуои модарро мавриди истифода қарор доданд. иншооти мазкур бо мақсади фароҳам овардани муҳити созгор барои истироҳату фароғати сокинон бунёд гардида ба яке аз мавзеъҳои зебову дилнишини маҳалла табдил ёфтааст. корҳои сохтмонӣ дар ин мавзеъ аз моҳи майи соли 2026 оғоз гардида дар муддати кӯтоҳ бо истифода аз усулҳои муосири сохтмон ба анҷом расонида шуданд. дар доираи нақшаи чорабиниҳои ҷашнӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар пайравӣ аз сиёсати созандаву бунёдкорона ва инсондӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун армағони ҷашнӣ ҷиҳати арҷ гузоштан ба бузургии модар дар маркази шаҳр бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор гулгашти дуои модар бо тарҳи муосир ва бо риояи унсурҳои неки миллӣ бунёд карда шуд. бунёд гардидани гулгашти дуои модар ва бо иштироки пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳ гардидани он дар арафаи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон тӯҳфаи арзишманд ба сокинони шаҳри Ҳисор маҳсуб мегардад. гулгашти дуои модар дорои муҳити сабзу хуррам буда дар ҳудуди он гулҳои рангоранг, дарахтони сояафкан ва дигар навъҳои растаниҳои ороишӣ шинонида шуданд. чароғонкунии гулгашт низ ба симои он ҳусни тоза бахшида шароити мусоидро барои сайру гашт ва истироҳати сокинон фароҳам овардааст. дар маркази он муҷассамаи модар қомат афрохтааст ки ифодагари эҳтироми самимӣ ба бузургтарин сарчашмаи меҳру муҳаббат модар мебошад. модар нахустин омӯзгори фарзанд, тарбиятгар ва роҳнамои роҳи зиндагӣ ба шумор меравад. маҳз бо ҳамин ҳадаф гулгашт номи рамзии дуои модарро гирифтааст. توی پیرم توی تدبیر پیرم دعایم کن دعایت را بگیرم نمیمیری تو ای مادر اگر من برای مادر ملت بمیرم. شکر وحدت، شکر استقلالیت، شکر امنیت و آسایشتگی و صلح و ثبات وطن عزیز، شکر سیاست خردمندانه، عاقلانه و فرهنگ پرورانه پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان که ما در تمام سمت و ساحه‌های خواجگی خلق کشور و سیاست سطح دولتداری چه داخل و خارج کشور با موفقیت و دستاوردهای بی‌نظیر نائل گردیدیم. امروز در دایره انا همین اقدامات و تشبثکاری ها و همچون همردیف با سیاست فرهنگ پرورانه پیشوای معظم ملت امروز در شهر حصار بنیادکاری ها، سازندگی ها به راه مانده شده است و ادامه دارد. وطن و مادر با هم همردیف هستند و دو واژه مقدس هست که میتواند امروزیان را مخصوصا نسل نورست را که آینده ساز ملت هستند در روحیه وطن دوستی، احترام مقدسات ملی و ارجگذاری به مادر، به وطن، به خدمت‌های شایان گذشتگانمان، بزرگانمان، پدر و مادرانمان تربیت کند، ба камол расонад. зимни шиносоӣ бо гулгашти дуои модар пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъалаи гиромидошти мақоми модар ва эҳтироми ӯ ҳамчун муқаддастарин шахс дар ҳаёти ҳар инсон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карданд. ҳамчунин таъкид намуданд ки модар шахсияти бузург ва муқаддас буда эҳтиром ва қадрдонии ӯ қарзи фарзандии ҳар як инсон ба ҳисоб меравад.